салом. Хабарҳои қалбакӣ ё фейкӣ дида ва донистан нашри маълумоти комилан бар дурӯғ ё аз ҳад зиёд таҳрифшуда дар шакли матн, акс ё видеост, ки тавассути ин ё он расона ё шабакаҳои иҷтимоӣ сурат мегирад. мутаассифона, ҳоло аксарият хабарҳоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва дигар манбаъҳои интернетӣ мехонанд. бо вуҷуди ин, на ҳама вақт муайян кардан осон аст, ки кадом маълумот дуруст аст ва кадоми он нодуруст. нашри маълумоти фейкӣ аз номи ин ё он ниҳод ва паҳни он тариқи мессенҷеру шабакаҳои иҷтимоӣ мардумро ба гумроҳӣ мебарад. баъзан худи хабар метавонад дуруст, аммо сарлавҳаи он гумроҳкунанда бошад. зеро шабакаҳои иҷтимоӣ одатан сарлавҳа ва қисмати ками матнро нишон медиҳанд. хабарҳои фейкӣ одатан тавассути манбаъҳои хабарии фейкӣ паҳн мешаванд. бинобар ин, суроғаи саҳифаҳоеро, ки хабарашро фейк меҳисобед, санҷед. инчунин пайгирӣ кунед, ки манбаъҳои машҳури хабарӣ дар ин бора хабар додаанд. оё манбаъҳои боэътимод дар мақола оварда шудаанд? ҳамчунин дар бораи муаллиф маълумот ҷустуҷӯ кунед, то дақиқ намоед, ки ба ӯ бовар кардан мумкин аст ё не. оё чунин шахс дар дунё вуҷуд дорад? мутаассифона, одамон нисбат ба хабарҳои аслӣ бештар хабарҳои фейкиро бо ҳамдигар мефиристанд. овозаҳои болоравии нархи орд, сӯзишворӣ ва дигар маводи озуқаро ёд доред, ки чӣ гуна таъсир расонд. ё нашру паҳни акси банан бо лакаи сурхи хунмонандро ёд доред, ки гӯё инсонро ба виҷ гирифтор мекунад. маълум кардани акс дар мавод хеле осон аст. тасвирро ҳамчун намуна дар Google Pictures ё Yandex Images ё TinEye ворид мекунем. василаҳои ҷустторӣ маълумотро дар бораи ин акс пешниҳод мекунанд, ки аввалин бор кай кадом сомона ин аксро истифода кардааст. дар ин ҳолат маълумоти бештарро дар бораи акс ба даст меорем. инчунин шумо бояд тафтиш кунед, ки оё акс дар фотошоп тағйир дода нашудааст. бо истифода аз ин барномаҳое, ки дар экран нишон дода шудааст, метавонед қалбакӣ будан ё набудани аксҳоро мушаххас кунед. вақте навори шӯпанокро тамошо мекунед, сарчашмаро санҷед. кӯшиш кунед иттилоот ва видеоро аз сарчашмаҳои боэътимод дастрас кунед. ҳамон навор ё дигар наворро вобаста ба он мавзӯъ, ҳодиса ё офати табиӣ аз сарчашмаҳои дигар ёбед. инчунин метавонед дар бораи ин ҳодиса иттилооту хабарҳоро дар шакли матн ё сурат ҷустуҷӯ кунед. шумо ҳамчунин метавонед аз барномаҳои гуногун истифода баред, то дурустии видеоро санҷед, масалан YouTube Data Viewer. ба бовари Рустам Гулов, коршиноси соҳаи IT, акнун видеоҳои қалбакӣ ё фейкӣ низ меафзояд ва дар умум хабарҳои фейкӣ ба афкори ҷавонон таъсир мерасонад. баъзе нафарон хабарҳои фейкиро бо мақсади ҳаҷвӣ месозанд, чунончи ин корро сомонаи Панорама мекунад. баъзе нафарон бо ғаразҳои сиёсиву қаллобӣ хабарҳои дурӯғиро сохта паҳн мекунанд, то ки мухотобонро ба гумроҳӣ баранд. шаклҳои фейкҳо низ тағйир ёфта истоданд. агар ки пештар фейкҳои матниро сохта паҳн кардан нисбатан осонтар буд, пас имрӯзҳо бо рушди зеҳни сунъӣ сохтани аксҳо ва ҳатто видеоҳои фейкӣ хеле осон шуда истодааст. аксҳои лаҳзаҳои дастгир кардани собиқ президенти амрико Дональд Трамп аз ҷониби полис ва попи Рум бо либоси дармудбуда ва гаронарзиш, ки хеле паҳн шуданд, мисоли тозаи сохтани фейкҳо бо истифода аз зеҳни сунъӣ мебошанд. дар баъзе мавридҳо фейкҳо сабабгори шабро дар кӯча гузарондан ва ба доми дуздон афтидани одамон шуда бошанд, чуноне ки якчанд сол пеш ин ҳолат натиҷаи паҳни хабари фейкӣ дар бораи ба вуқӯъ пайвастани заминларза дар кишвари мо буд. дар дигар маврид ба зарари молиявии ширкатҳо оварда мерасонад, чуноне ки дар давраи пандемияи COVID-19 фейке паҳн мешуд, ки гӯё манораҳои 5G ба вусъат ёфтани ин беморӣ мусоидат мекунад ва дар баъзе кишварҳо одамон онҳоро месӯзониданд. аз ин рӯ мо бояд доимо дар ёд дошта бошем, ки ҳар чизе ки мебинем, мешунавем ё мехонем, метавонад ҳамагӣ маҳсули таҳайюли касе бошад. пурра муайян кардани фейк айни ҳол ғайриимкон аст, аммо як қоида вуҷуд дорад. ҳар қадаре ки шумо абзорҳои санҷишро бештар истифода баред, манбаъҳои бештарро фаро гиред, эҳтимолияти ошкор кардани фейк ҳамон қадар зиёд мешавад.